ораз вазирбеков, фаъоли мадании зодаи Бадахшон, ба 16 соли зиндон маҳкум шуд. дар хатлон як нерӯгоҳи нави барқи обӣ ва корхонаҳои тавлиди кабел ва дигар таҷҳизот барои бахши энержӣ бунёд хоҳанд шуд. заминларза ба бузургии 5,4 балл бахшҳое аз Тоҷикистон ва Афғонистонро ба ларза даровард. аввалин набарди Нурулло Алиев, нахустин намояндаи Тоҷикистон дар созмони УФС соли оянда баргузор мешавад. додгоҳи шаҳри Душанбе Ораз Вазирбеков яке дигар аз фаъолони мадании зодаи Бадахшонро ба 16 соли зиндон маҳкум кардааст. ба иттилои Радиои Озодӣ, муҳокима рӯзи 5 ноябр бидуни ҳузури хешовандон сурат гирифтааст. айбдоркунандаи давлатӣ Ораз Вазирбековро ба ифротгароӣ, даъват ба сарнагунии ҳукумати қонунӣ аз тариқи интернет ва аз худкунии пулҳои хайриявии муҳоҷирон муттаҳам карданд. аммо Ораз Вазирбеков то охир худро бегуноҳ дониста хоста буд парвандааш одилона таҳқиқу муҳокима шавад, вале мақомоти тафтишотӣ ба ин аҳамият надоданд. пайвандони Ораз ва Рамзи Вазирбековҳо дар ин муддат борҳо дар бораи қонуншиканиҳо зимни тафтишот суҳбат карданд. онҳо мегӯянд, барои ҳимояи ҳарду ба вакилони мудофеъ дар Душанбе муроҷиат карданд, вале ин вакилон баъди шиносоӣ бо парванда ва рабт доштани он ба нооромиҳои Бадахшон нахостанд аз ҳаққи онҳо дар додгоҳ ҳимоят кунанд. ҳоло дудила шуданд, ки аз ҳукми додгоҳ шикоят кунанд ё хайр. ораз ва Рамзи Вазирбековҳо, ки дар Москав зиндагӣ мекарданд, бо назарҳои танқидияшон дар бораи ҳукумат ва мақомоти Тоҷикистон дар шабакаҳои иҷтимоӣ шинохта буданд. ораз ва Рамзи Вазирбековҳо рӯзи 29 июли соли 2022 дар фурудгоҳи Домодедовои Москав нопадид шуданд. як рӯз пас онҳо дар навори видеое, ки дар саҳифаи наздик ба мақомот дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд, мегуфтанд ба ватан баргаштанд то ба суолҳои мақомот дар бораи нооромиҳои Бадахшон посух диҳанд. сабрина Отамбекова, ҳамсари Ораз Вазирбеков, гуфтааст, ки шавҳараш ихтиёрӣ ба Тоҷикистон нарафтааст ва навор саҳнасозӣ аст. дар вилояти Хатлони Тоҷикистон як нерӯгоҳи нави барқи обӣ ва ҳамчунин корхонаҳои тавлиди кабел ва дигар таҷҳизот барои бахши энержӣ бунёд хоҳанд шуд. дар ин бора хабаргузории Спутник Тоҷикистон имрӯз 7 ноябр бо такя ба дафтари матбуоти президенти ҷумҳурӣ хабар дод. бино ба иттилои манбаъ, дар ин бора дар мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, ва Аҳмад Ал-Сувайдӣ, раиси ширкати энержии мисрии Элсеведи Электрик дар Шарму Шайх тавофуқ ҳосил шудааст. нерӯгоҳи барқи обӣ дар шаҳри Бохтар сохта мешавад. дар маҷмӯъ дар Шарму Шайхи Миср ҳамкориҳои Тоҷикистону Миср дар бахшҳои саноат, энергетика, обёрӣ, кишоварзӣ ва манобеъи таҷдидшавандаи энержӣ баррасӣ шуданд. гуфта мешавад, дар бораи бунёди корхонаи нави трансформаторӣ дар Тоҷикистон низ тавофуқ ҳосил шудааст. заминларза ба бузургии 5,4 балл бахшҳое аз Тоҷикистон ва Афғонистонро ба ларза даровард. Муизиддин Аҳмадӣ, раиси иттилоот ва фарҳанги ҳукумати Толибон дар вилояти Бадахшон ба расонаҳо гуфтааст, ки заминларза бахшҳое аз шаҳристони Шуғнони вилояти Бадахшони Афғонистонро ларзондааст. аз сӯи дигар, созмони заминларзаи Амрико эълом кард, ки заминларзаи бомдоди имрӯз Душанбе 7 ноябр бо шиддати 5,4 балл дар шаҳристони Ҷурми вилояти Бадахшони Афғонистон рух додааст. ҳамчунин бар асоси иттилооти мунташиршуда бахшҳое аз Тоҷикистон дар ҳамҷавории вилояти Бадахшони Афғонистонро низ заминларза такон додааст. то кунун аз талафот ва хисоратҳои эҳтимолии ин заминларза ҷузъиёт мунташир нашудааст. аввалин набарди Нурулло Алиев, нахустин намояндаи Тоҷикистон дар созмони УФС маълум шуд. Нурулло Алиев 25 феврал дар шаҳри Лас-Вегаси иёлати Невада ба октагони УФС Fight Night 123 мебарояд. аммо номи рақибаш то ҳанӯз эълон нашудааст. қаблан Алиев эълон карда буд, ки аллакай то моҳи декабри соли равон омода хоҳад буд, ки ба майдон барояд. маврид ва зикр аст, ки Алиеви 23-сола моҳи сентябри соли равон дар пайи пирӯзиаш бар ҷошвики амрикоӣ ба УФС роҳ ёфт. ӯ аввалин намояндаи Тоҷикистон дар ин лигаи маъруф мебошад. қаблан размикори тоҷик роҳ ёфтан ба ин созмонро сангин арзёбӣ кард, ки нерӯю маблағи зиёд ва парҳезкориро талаб мекунад. тавре Нурулло Алиев ба расонаҳо гуфтааст, дар назди худ мақсад гузоштааст, ки ҳар 2 сол қаҳрамони вазни сабуки УФС шавад
ё ба панҷгонаи беҳтарин размикорон дохил гардад, то роҳбарияти лига ҳар вақт тавонад ба ӯ мубориза барои унвони қаҳрамониро пешниҳод кунад.